ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Тиҷей. айни замон дар шаҳри Исор қарор дорем. дар ин тараф вокзали шаҳри Исор, маркази шаҳр, дар инҷо бошад бозори нав ва аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Душанбе. хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар рӯ ба рӯи бозори нав ҷойгир аст, дар доми дидор мана ҳамин бино. бисёр баъд гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмаи истиқоматӣ мана ҳамин бино мебошад, панҷум ошона. дом худаш аз 6 ошона иборат аст. ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага сехонага кардагиян бо масоҳати 69 метри квадратӣ дар панҷум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошона иборат мебошад. техпаспорт дорад, лифт надорад дӯстони азиз, доми дидор аст. дар рӯ ба рӯи бозори нав назди вокзали шаҳри Исор, яъне маркази шаҳри Исор, минтақаи беҳтарин. навормонро ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо чӣ хеле мебинед, даромадгоҳ, прихожая, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ошхона, ҳамом ва ҳоҷатхона. аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. якум ҳуҷра дӯстони азиз меҳмонхона мебошад. масоҳати хуб дорад, масоҳати калон. хотир расон мекунем, хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар навор мебинед ҳамааш меистад, яъне кондитсионер, қолинҳо, пардаҳо, люстраҳо ҳамаашон меистанд дӯстони азиз. мехаред, медоред, зиндагӣ мекунед. ва хона дар минтақаи хуб ҷойгир аст, рӯ ба рӯи бозори нав. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла якчандто мактаб, садик, мағозаҳо, бозор, вокзал ҳамашон дар наздикии хона ҳастанд дӯстони азиз. маркази шаҳри Исор. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки мебинед, хона таъмири хуб дорад. тирезаҳои хона қафои биноро нигоҳ мекунанд. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтем, духонага сехонага кардагиян. мана ҳамин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. дар инҷо ошхона. ҳамом дӯстони азиз системаи вентилятсия дорад, термексам дорад. ҳоҷатхона системаи вентилятсия ҳаст. нархи хона бошад дӯстони азиз $59000 боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, духонага сехонага кардагиян 69 метри квадратӣ дар панҷум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошона иборат аст. техпаспорт дорад, ҳуҷҷатош 100% бо барқ ва об таъмин мебошад. марҳамат. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.